умри мо мисли дарьё меравад ва рафта истодааст, вале кӯшиш мекунем то суръати вақтро тезонем. дар давраи кӯдакиамон ҳар яке мо мехостем ки ҳар чӣ зудтар вақт гузараду мо калон шавем. дар давраи донишҷӯӣ мехоҳем ки ҳар чӣ зудтар дарс ба охир расаду мо ба мулоқоти дилдода шитобем. мехоҳем ки ҳар чӣ зудтар фасли тобистон ояд ва ё ҳар чӣ зудтар соли нав фаро расад. аммо боре ҳам намеандешем ки вақт ба ақиб нигоҳ накарда як зайл пеш меравад ва бо рафтани худ шумори умри моро кам мегардонад. вақт хеле қиммат аст ва сармояи бебаҳо аст. ба қадри ҳар нафас, ҳар лаҳзаи умр, ба қадри наздиконамон бояд